устод ами шумо дар бораи ҷинно гап задед, бахшиш камакак вақтро мегирам. Масъалаи ами ҷини мусулмонӣ я кофирӣ. Агар ами мусулмониша бинӣ, гап зани қатиш, масад бисёр корора масалан буд мекунад. Мисол чӣ хел буд мекунад? Фармонаш метӣ, масъалаи касалӣ, масъалаи одам, масъалаи чандин корора ки ами мусалмонҳо мо масалан ҳозир ки гуфтани шарт нест, масалан зурм як бигӯм 11,000 ҷини мусалмониам мебинам ки дар фармонанда, масалан фармонш метиҳам кора ки мекунад. Масалан мусалмонанд, ягон кори бад намекунанд. Ҳамин кор чӣ хеле шумо дар масъалаи ҷин гап задед? Масалан шуморо бисёр мақсад чӣ мекунанд? Тавсия мекунанд гӯш кӣ. Алҳамдулиллоҳ ки ба наушникам дар раҳм бошам, ронанда хидмат бисёрам чора гӯш мекунанд. Баъд ами масъалаи касалиам ки мебинем як бор мега ки масалан ай қарон ами сурара бихун, ин сурара бихун мега. дарҳол ҳамун касалӣ алҳамдулиллоҳ ба фазли Аллоҳи пок шифо меёбад. Со кофир бошанд мега хундаам мегам чира ки ами ҷинно ай танаям бибуранд. Масалан ки мақсади ма ки ман ҳамин 11,000 ҷини мусалмонира мебинам. Ҳамун калоншро мебинам. Ҳамин масъала чӣ хеле ки мисол дар чима ҳаст ами фақат дар дил буд ки шуморо савол дидем. Алҳамдулиллоҳ ки Аллоҳ ҳамирӯз насиб кард бо шумо суҳбат кардем. Камакак мефаҳмудем мира. Масалан гуноҳа ё ки тавсия ки медиҳад ки дарсҳоро гӯш кун гуфта? ҳамун ҷинно 11,000 ҷин шуморо гӯш мекунад. ҳозир ина боз ҳам омад, ҳам калонш омад, салома мерасонад ба шумо. Алҳамдулиллоҳ ки калоншро ҳамун ҷинно мусалмонай, намоз мехонад. Мақсад хидмат тамоман пой беторат намемонад. Беторат тамоман гашта наметавонад. Масалан тавсияи шуморо бисёр чӣ мекунад. Масалан гӯш ки мегам мира ами фақат ам наушник дар гӯшум гӯш менам. Ами саволу ҷавоб ҳамаи чиз шуморо алҳамдулиллоҳ гӯш мекунам. Мақсади ма ки масалан ягон золима, ягон одами хато менаку, дарҳол ма бихом ки бигӯм ҳамонро якта бизан, мезананаш ҳамон ай 3 рӯз то 6 моҳа результатш мешавад, ё маъиб мешавад, ё касалӣ мешавад, ё ягон кор мешавад. Масалан бисёр корора буд менанд. Ҳамин хатое ки хато нест, лекин ҷинно мусалмонанд. Не бародари, аз ҷин ёрдам напурсед. агарчи мусулмон бошадам, ҷинҳоро насиҳат кардан мумкин аст, вале онҳоро кор фармудан, аз онҳо ёрдам пурсидан мумкин нест. Баъд ҷинҳо аз назари мо ғоиб аст. агарчи ки ислом зоҳир кунадам, баъд вақте ки корҳоашро иҷро мекунед, ин фитнаи ҷин ҳаст. дар охир шуморо ба куфр ё ягон кори хато бурданаш мумкин аст. бинобар ин насиҳат кардан мумкин аст ба ҷинҳо, вале ки онҳоро аз онҳо ёрдам пурсидан мумкин нест. рафта фалон корро иҷро кун, не, ин хел корро накунед, ҳаракат кунед, ба онҳо бисёр суҳбат накунед, насиҳат кунед, амри маъруф кунед, вале аз онҳо кор талаб накунед, ёрдам напурсед аз онҳо. истиғоса ба ҷин мегӯн ино. ёрӣ пурсидан аз ҷин мумкин нест. бале бародар.